барои кам кардани ҳолати асабоният дар байни кӯдакони наврасон имрӯз бояд чӣ кор кард? Сабаби асосии муҳити оила муносибати волидон аст. Бузургтарин тарбия ҳамон тарбияест ки дар он аз муҳаббату самимият кор гирифта мешавад. асабоният сабаб ва омилҳои зиёдшавии он дар байни кӯдакону наврасон. Ягон кӯдак таваллуд шуда дорои хусусиятҳои манфӣ намешавад. ҳар он чӣ ки волидайн такрор мекунанд, кӯдакон онро нусха мегиранду иҷро мекунанд. Дар хотири кӯдакон он чиз меистад ки кай волидонашон бо онҳо якҷоя бозӣ карда буданд. Он чизе ки аз оила сарчашма гирифт, он чизро муҳит дигар карда наметавонад. ғазаб дар онҳо шояд аз ғазаби мо сарчашма бигирад. Пас мо худ бояд ислоҳ шавем. масири тарбия шоми 18 апрел дар телевизиони Баҳористон.